меҳнат кардан, на танҳо меҳнат, балки меҳнати ҳалол карданро омӯзонидан лозим аст. кӯдакро аз хурдӣ ба ягон кори хона банд бояд кард. ба ӯ кореро вобаста кардан лозим аст, ки дар вақти муайян иҷро карда тавонад. ва кӯдак пеш аз он ки кореро вобаста кунем, бояд мо калонсолон фоида ва зарари онро фаҳмонда, албатта вақти муайяни иҷрои корро талаб кунем. масалан, гули дар назди тиреза истодаро бояд сари вақт об дод, вагарна нобуд мешавад. барои ҳаёти гулро нигоҳ доштан об, ҳавои тоза, равшанӣ ва гармӣ зарур аст. гул ба хона зебоӣ, бӯи хуш ва ҳавои тоза мебахшад. хуб мешавад агар дар шинондани гул кӯдак саҳми худро гузорад. ягон лаҳзаи ҳаёти кӯдак беомӯзиш набояд бошад. тарбия аз 3 манбаи асосӣ иборат аст: тарбияи ахлоқӣ, тарбияи бадан яъне ҷисмонӣ, тарбияи меҳнат ва баъд омӯхтани улуми дунявӣ. бисёр падару модарон тарбияи фарзандро фақат дар дониш омӯхтан мебинанду бас. ошёнаи якуми биноро насохта чӣ гуна метавон ошёнаи дуввумро сохт? агар мо ба тарбияи дурусти кӯдак аҳамият надода ба ӯ дониш омӯзонем, ба мисли он аст ки ниҳол дарахти баланд шаваду ҳосил надиҳад. шохи бемева кашад сар ба қиём, шохи пурмева шавад сар ба салом.